Телевизион оинаи миллат мегӯянд. Тариқи телевизион фарҳангу маданияти миллат дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мегардад. Ба ҳамин хотир дар шабакаи варзиш на танҳо ба сатҳу сифати барномаҳо, балки ба намуди зоҳирии баррандаҳои эфир аҳамияти хос дода мешавад. Маҳз барои ин телевизиони варзиш бо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Асри Навин шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонид. Корхонаи мазкур ба духтани либосҳои махсуси корӣ, соҳавӣ, мактабӣ ва ҷашнӣ машғул аст. Ин бренд бо коллексияҳои гуногуни хеш дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат карда, соҳиби ҷоизаҳо низ шудааст. ҳамакнун тибқи бандҳои қарордодӣ ба имзо расонида, корхонаи мазкур дар асоси фармоиш барои натоқон, баррандаҳо, наворбардорон ва кормандони техникии телевизиони варзиш либосҳои махсус омода месозад. Барои бонувон пиҷакҳо бо истифода аз нақшу нигори миллӣ ва матоъҳои адрасу атлас таҳия карда мешаванд. Сегодня у нас успешный день. Мы подписали контракт ТВ «Варзиш Спорт» и Дом мод «Новая эра». Мы специально будем разрабатывать эксклюзивную одежду для наших ведущих, для операторов. Думаю, с каждым разом мы будем стараться это все сделать лучше и лучше. И чтобы канал был больше успешнее, больше красивее. На данный момент один из успешных каналов. И мы будем стараться сделать это еще красивее. муҳлати шартномаи ҳамкорӣ миёни телевизиони варзиш ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Асри Навин то 31 декабри соли ҷорӣ эътибор дошта, тарафайн метавонанд онро ба муҳлати дилхоҳ тамдид намоянд.